азиз, хостум ясса барои шумо хусирасон кунам. Як бародармон аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор мебурда будай, беҳтарин бародарай, dastavkash besun buday, ay kanali бародари лангари габза, иншалло ба амри Аллоҳ пад Москваи даин мия борои шуморо мегира, иншаллоҳ ба ҷо маконтона мебара. Ассалому алайкум бародарои аҳли ислом, сӯзакин, тинҷакин, коротон хубай? Худованд нигаҳбонтон боша. Як бародари аҳли ислом муроҷиат кард муда ки ҷои корай. Рости гап, ӯ бародара чанд одам рӯӣ кардем, иншалло ба амри Аллоҳ сумушам мегиран мақсад, хай корша рости гап ман намедонам. Чанд одам рӯӣ кардем, мақсад кор карди санамуҷа, ози бо одамуш дар корай мақсад, одамуш дар корай. Рости гап муда муроҷиат кардам ки як клип кумон ки мақсад одамон бекор пурай. Худованд нигаҳбонтон боша. Ма дар рӯи экран насиб иншалло мемонам номроша. Занг бизанем бо аниқтарак ай худиш мефаҳмем. И бародар лангаримон амиҷодай иншалло ба амри Аллоҳ имрӯз ба худа насиб боша як видеоша ташкил кесем бародаро. Рости гап худиш камта дуртарак кайва мара занг зад ки ами видеора бика мақсад парту дар интернет. Хай бари бародара гап шани нагуфтем дар интернет, хай иншалло ба амри Аллоҳ хос саҳар хоҳем шав мепартоемш. Ҳадман занг бизанем дар ин номрое ки экрана мемонам, ҳадман занг бизанем бо айхчон бупурсем ки разнарабочи будай, мақсад мегирифта будай разнарабочи. Хитон бо занг бизанем бародарои аҳли ислом, аниқша буфаҳмед мақсад. Иншалло ба амри Аллоҳ и бародарам лангари омад бо дастгирӣ аз меброя як клипчаи мощни клипча. Иншалло ба амри Аллоҳ неми ранги неми тохивори як клипчаи мощни клипча иншалло ба амри Аллоҳ меброя. Шумо ҳеҷ вақт зиқ нашен, ҳамиқа фаромӯш накунед ки дастгирӣ фаромӯш накунед. Тамом дастгирӣ аз ҳисоби шумо чиай? Я лайк тамом. Худованд нигаҳбонтон боша. Иншалло ба амри Аллоҳ аз худованд умед дорам ки ҳама дар ин Москва сарбаланд, ҳама ва пеш падару модарта соғ саломат бурем. Барои азиз, хостум ясса барои шумо хусирасон кунам. Як бародармон аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор мебурда будай, беҳтарин бародарай, dastavkash besun buday, ay kanали бародари лангари габза, иншалло ба амри Аллоҳ пад Москваи даин мия борои шуморо мегира, иншаллоҳ ба ҷо маконтона мебара.